салом алайкум дӯстдорон ва ҳаводорони канали Тавозуни ҳақиқат. умедворам ки ҳамаи шумо созен хубен. имрӯз бо хости худованд боз як чанд хоби дигарро таъбир мекунем. алҳамдулиллоҳ нависондан: акаҷонам, ҳамин шапушк чияй дар хоби зан? сарша шапушк зада ва дар сари шапушкора худаш ба ҳалокат расонда истодааст. илтимос, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. ҷавобашро медодед. аллоҳ баракатонро зиёд кунад. чунин савол кардаанд. дар хоб дидани шапушки бисёр нишонаи азобу машаққат, бемории вазнин, қашоқиву бенавоӣ аст. нобуд сохтани шапушк дар хоб аз мушкиливу ғаму ғусса раҳо ёфтан аст. нафареро ки дар хобаш шапушк мегазад, нафарони сустирода бо дашноми қабеҳ меранҷонанд. агар дар хоб ягон узви бадани худро пур аз шапушк ё мор бинед, сарватманд мешавед. аҳмадҷон ҳаётов суол карданд. салом алайкум. дар хоб бинӣ ки гург ҳамла кунад, таъбираш чист? гург дар хоб аз зулму ҷабри душман ва дузд нишона аст. агар нафаре дар хобаш дар хонаи худ гургро бубинад, ба хонааш дузд медарояд. гургро дар дигар ҷое дидан маънои онро дорад ки шахси чунин хобдида нисбати нафари бегуноҳе гумони бад мекунад. агар шумо хобе диден ҷавобша намедонед, дар комментария бинависед. ҳангоме ки мо дидем ҳатман ҷавоб мегардонем. боқӣ сарбуланду хонобод бошед.